ассалому алайкум тамошобинон ва мухлисои футбол, хусусан мухлисони ду дастаи абарқудрати ҷаҳон Барселона ва Реал Мадрид. Чӣ хеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, Эл Классико ҳамавақт бо ҳиссиёту ҳаяҷони дигар, бо шукӯҳу ҳашамати дигар ва хело шавқовар мегузарад ва Эл Классикои охир дар Ла Лига, ки 2 рӯз пеш шуда гузашт, бо шармандагӣ ба анҷом расид бо ҳисоби 5-1 бе Месси ба фоидаи каталониҳо. ман имрӯз ба шумо тактикаи ба роҳмондаи Эрнесто Валвердеро дар ин бозӣ мефаҳмонам ва то чӣ дараҷа бо ақлу бофаҳм будани ӯро нишон медиҳам. Чӣ хел Эрнесто Валверде бе бозингари калидии худ ва капитани даста Лионел Месси тавонист ки Реал Мадридро шармандавор бо ҳисоби 5-1 мағлуб кунад, ҳозир ҳамашро мефаҳмед. баъд аз оне ки капитани даста Лионел Месси аз дасташ ҷароҳат бардошт, ин Эрнесто Валвердеро он қадар ташвиш надод, зеро ӯ медонад бо Барселона ва бо бозингарони дигар чӣ хел кор кунаду кадом тактикаро ба роҳ монад. мо инро метавонем ҳатто баъд аз рафтани Неймар ҳам мушоҳида кунем. бозӣ накардани Месси дар ин бозӣ аз як ҷиҳат барои Барселона бад бошад, аз ҷиҳати дигар хело хуб шуд, зеро онҳо ба умеди Месси намешуданду ҳар кас аз ӯҳдаи коре ки ба дӯшашон гузошта буд сармураббӣ ба хубӣ баромаданд, бозии даставии хубро нишон доданду гуфтаҳои Эрнесто Валвердеро бе чуну чаро иҷро карданд. Эрнесто Валверде дар бозӣ бо Реал Мадрид он ҳайатеро ворид намуд, ки муқобили Интер ворид карда буду ғолиб баромада буд. албатта ҷои Мессиро ягон бозингар гирифтан наметавонад, вале ӯ дар мавқеи Месси Рафиньяро гузошт. дарвозабон мисли ҳарвақта Тер Штеген, яке аз беҳтарин дарвозабонони дунё, дар муҳофизат бошад муҳофизатгарон Пике ва Лангле, муҳофизатгарони канорӣ Алба ва Серджи Роберто, нимҳимоятгарон Бускетс, Артуро Мело ва Ракитич, ҳамлагарон бошанд Каутиньо, Суарес ва Рафинья. дар ин бозӣ Барселона ба солҳои пешин, яъне ба давраи Гвардиола, ба тики-така баргашт гӯем ҳам хато намекунем, зеро мақсади асосии Барселона дар ин бозӣ нигоҳ доштани топ буд ва ҳангоми топ дар ҳариф будан бояд дастакорона фишор меоварданд то даме ки тӯбро аз худ накунанд. дар ин бозӣ нақши ҳимоятгарони канорӣ баръало эҳсос мешуд, зеро як паси головаро Алба анҷом доду 2 паси головаро Серджи Роберто. Бускетс бояд мисли ҳарвақта ҳам ба муҳофизатгарон кӯмак мекарду ҳам ба ҳамлаварон ва ӯ низ аз ӯҳдаи кори худ ба хубӣ баромад. Артуро Мело, хавии нав дар Барселона, барои нигоҳдории тӯб дар маркази майдон ва аз канори чап ба канори росту аз канори рост ба канори чап фиристодани тӯб ба ҳамдастагон кӯмак мекард ва нақши ӯ дар маркази майдон аз ҳама муҳим буд ва ман фикр мекунам ки ӯ низ аз ӯҳдаи кори худ сарбаландона баромад. Рафинья ҳам дар нақши ниммуҳофизат бозӣ мекарду ҳам дар нақши ҳамлагар. қисми аввалро Барселона бо як бозии ҷолибу диданӣ ба манфиати худ анҷом доданд ва бозингарони Реал Мадридро нафаскашӣ намегузоштанд ва ба дарвозаи Тибо Куртуа 2 голро ворид карданд. қисми дуюмро Реал Мадрид бениҳоят хуб шурӯъ намуд ва ба бозингарони Барселона фишор меоварданду ҳуҷумҳои пай дар пайро анҷом медоданд, зеро сармураббии дастаи шоҳона хавфкорона Варанро ба Лукас Васкес иваз мекунаду бо 3 ҳимоятгар бозиро оғоз мекунад ва тамоми фикру хаёли худро ба ҳуҷум ҳавола мекунанд. ин кори онҳо низ ба манфиати онҳо анҷом ёфту. онҳо хело зуд дар дақиқаи 50 бо як голи задаи Барселона ҷавоб гардониданд. бозингарони Барселона ба муҳофизат гузаштанд. Эрнесто Валверде ин ҳолатро хуб мушоҳида карду ба хулосае омад ки Рафиньяро бо Нелсон Семедо иваз намояд. ин аз оқилии ӯ дарак медод, зеро Нелсон Семедо дар мавқеи муҳофизатгари канорӣ бозӣ мекарду Серджи Роберторо дар маркази майдон чун нимҳимоятгар истифода мебарад ва чӣ хеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, Роберто дар дилхоҳ мавқеъ метавонад бозӣ кунад ва дере нагузашта ӯ Каутиньоро бо Дембеле иваз кард, ки ин кораш маро тамоман дар ҳайрат гузошт, вале ӯ хато накард ва беҳтарин корро анҷом дод. ӯ чаро ин тавр кард? зеро бозингарони дастаи шоҳона паёпай ҳамла мекарданду ба Барселона бозингаре дар кор буд, ки ҳангоми рабудани тӯб аз аксулҳуҷум ба хубӣ истифода барад ва ин бозингар Дембеле буд, зеро ӯ яке аз босуръаттарин бозингаре ҳаст, ки метавонад дилхоҳ рақибро ба осонӣ фиреб диҳад.
баъд аз ивазкуниҳо бозии Барселона ранги дигар гирифту онҳо аз ҳолатҳои ба вуҷуд овардаи худ ба хубӣ истифода карданд. ин ивазкуниҳои Эрнесто Валверде самар оварданду Барселона пайи ҳам 3 голро ба дарвозаи рақиб ворид намуд ва ногуфта намонад, ки дар дақиқаи 84 Артуро Мелоро бо Видал иваз мекунад. Гарчанде ки ин ивазкунӣ дигар маъно надошт, вале Видал ба задани гол мушарраф мешавад ва голи аввалини худро дар дастаи наваш бар муқобили Реал Мадрид зад. ва ҳамин тавр Барселона дар хонаи худ бо ҳисоби 5-1 шармандавор Реал Мадридро шикаст доду мавқеи худро дар садри ҷадвал мустаҳкам кард ва Реал Мадридро бошад ба мавқеи нуҳум равона кард. бо шумо буд канали NSM Videos. ҳама вақт дӯстдори футбол бошеду ба варзиш машғул шавед. хайр.